Салом дӯстони азизи ман, созаи хубен иншолло ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Видеои имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки та шумо маъқул мешавад. Дастгириҳотонро фаромӯш накунед азизони дилам. Ҳамаи шумо дар раҳмат барои дастгириҳотон. Раҳмат ки қадар суханои хуб менависонед. Ай ҳаматон миннатдорам беҳтарином. Видеои имрӯзаам хеле субҳона сар мешавад. Духтарои хушрӯи ман имрӯз шуморо ширкати нави Greenway-ро тавсия метиҳем ки анами апаҷон кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. Рекламаро назгаронед духтаро. Касе ки дар ҳамин ширкатҳо якум шида кор мекунад, бовар кунед бурд мекунад. Ширкати Greenway расман дар Тоҷикистон фаъолияти худро оғоз кардак. Шумо метавонед ки бидроед дар ҳамин ширкати нав кор кунед. Беҳад маошҳои хуб дорад духтаро, сертификати ҳалол дорад. Ҳамаи маҳсулоташ ҳалолаи духтаро, диплом дорад, ба ҳамаи давлатҳои хориҷа билет дорад, равонтон мекунанд ай тарафи компания. Ва боз мошин падарка дорад, бо розыгрышҳо дорад духтаро. Барои ҳамин қадар метавонед ки бидроед кор кунед. Оли у қавдамо кор надромадагиян, шумо аввал шида бидроед кор кунед, маошҳои хубу баланд бигиред, орзуҳои дилтонро амалӣ кунед духтаро. Ширкати Greenway беҳад духиёи хушрӯ дорад, оригиналанд духтаро, стойкиянд, ҳамаи чиза дорад, полотенса, рӯзгори хона, средства, тамоми чиза дорад духтаро. Метавонед ки вақтона харидорӣ кунед ва боз кор кунед духтаро, ойлик бигиред. Барои ҳамин қадар ҳамин пашкаи мада бинависед, бо маълумоти бештар ай худаш бигиред, кор кунед. Ман боварӣ дорам ки пушаймон намешавед духтаро. Хеле ки гуфтам дар ширкатҳо кадоми якум шида кор мекунад, ӯ шахсият албатта ки бурд мекунад, пешрафта мешавад, командаш калон мешавад. Барои ҳамин қадар хушрӯчои ман, фурсат аз даст надиҳед, бидроед қати апаҷони ман кор кунед. Орзуҳоятон ки амалӣ нашида, амалиш кунед духтаро. Марҳамат, рақамҳои болои экранда бинависед, маълумоти бештара ай худи апаи ман бигиред духтарои хушрӯи ман. айноми канали ман салом расонед, бо шумода хушрӯтар мефаҳмонанд беҳтарином. духтарои хушрӯи ман дар иҷа субҳона тайёр кардастам. Субҳонаи мода картошка дар корай, кетчуп, майонез, 2 дона пиёз, 2 дона тухм, намак духтаро. Хеле картошкаро қатъи кетчупу майонезу намак маринавад кардам, камтарак рӯғанаш дохтам, дар духобка мондам. Дар иҷа бошад пиёзака сирх кардам, баъдан тухма дохтам духтаро. Хел иҷада картошкае ки ман тайёр шид, я субҳонаи осона ки бо лаззатакаи духтаро. Ҳамин саҳар мешавад чӣ бикунам, чӣ тайёр кунам. анам хеле субҳонае ки бо лаззатак тайёр кунед шуморам. Умед дорам ки маъқул мешавад духтаро. Беҳад бамаззаакай. Хонагиҳои мо саҳарда бисёр вақт завтрак намекунанд, бигем умуман намекунанд. Мешаванд вақтое ки шавҳарам выходное, ҳамон рӯзо завтрак мекунад, тамом. Ёсаминам завтрак намекунад ҳеҷ вақт. Садик меравам, хел вақте ки выходное бошад, баъд соати 12-1 мехезад, завтрак мекунам. анам хали духтаро иҷада бошад субҳонае ки ман тайёр шид. Нам хали бо лаззатакаи духтаро. шуморам ҳатман тайёр кунед, ҳамроҳи фарзандотон нӯши ҷон кунед. Касе ки каналам нав медрояд, агар маъқул шид, ҳатман подписатсия кунед, колокольчика биҷиқед ки видеои нав ба нави мара тамошо карда бутонед. Касе ки маъқул намешавад, ҳеҷ гап не. ҳар як видеое мекунам духтаро, ҳамаш барои шумо. ҳай дастгирӣ кунед, лайк бепулай, лайкотона бимонед. шумода осонай, мада приятнияй духтаро. беҳад хурсанд мешам. чанд қадар ки дастгирӣ мекунед, дидестем ки ман ҳар рӯз шумода видео партов тестам. дар иҷа бошад духтарои хушрӯи ман кекс тайёр кардастам. як кекси оддияки обичнияк, мода камтарак рӯған дар корай, як шир дар корай, як пиёлаи калон, разрехетел ванилин, 2 дона тухм, шакар, орд духтаро. ҳозир ҳамаша хушрӯак ба венчик лад мезанем. чӣ хел нишон додагиам, ҳам хали тайёр кунед духтаро. иншолло ки шумода маъқул мешавад. як кексаки ҳаст ки кӯдако ҳамаш нағз мебинанд. ёсамини ман ҳар хел чиз намехӯрам, медонед. анами кекси обичнияка нағз мебинад духтаро. хел тухмака чӣ кардам, қад шакар ванилин, баъдан шир дохтам, баъд рӯған, баъд орд, баъдан разрехетел духтаро. шумода миксер дар кор нест. хел венчи қатъи ҳамаша хуб якҷоя кунед. дар формочкаҳо мегирем, дар духобка мемонем дар 160 градус духтаро.
Анам хеле ҷада формочкаомам хеле руған кардам духтаро хушрӯйма. Канали нави мода подписатсия кардана фаромӯш накунед духтаро. Ҳаме ки ҳазор шиден Ёсаминҷон номои фарзандои ҳамаи шуморо мегирад. Омади моҳи шарифи Рамазон ба ҳар яки шумо муборак боша азизони дилам. Худованд рӯзаву намозҳои ҳамаи моро қабул бигардона ва қувват бития. Худованд ҳамаи беморро шифо бита ки ами як моҳи Рамазон ҳеҷ ҷоякшон дар накунаву рӯза бигиранд. Духтарои хушрӯйма иҷода кексакҳои ма тайёр шид. Анам хеле хушрӯак омадан. Шумо метавонед ки ба ҳамин рецепти гуфтагим тайёр кунед. Кас тайёр карда метавонад мошаллоҳ, кас ки мисол тайёр карда наметавона ёд мегира, касе метавона мотиватсия мешава мехеза тайёр мекуна. Ман худам ягон видеоро мебинам, даравда мехезам тайёр мекунам. Духтаро бо имрӯз Ёсамин гуфт ки ман омада кекс бипаз бароям қадар пухтумша. Духтаро агар кадометон мехоҳед дар он шоколад бидозен, мехоҳед ягон начинка клубника или ягон хел замороженный фруктиё бидозен. Духтаро чӣ хеле ки оилатон мехӯра ҳам хел тайёр кунед. Мо ки намехӯрем начинкадор барои ҳамин қадар ман намедозам. Духтаро адаиҷа боша чизи ма зиёдӣ кардак. Ман дар пиёлаҳо гирифтам. Пиёлаҳоро ҳам хел руған кардам духтаро. Баъдан чизакомо надохтам. Анам хел тайёр шид. Беҳад хушрӯак омад. Шуморам тайёр кунед. Формочкарам надошта бошед дар пиёла тайёр кунед. Аҷоиботай. Маззаҳош ягай, просто як видаш дига хел меояд. Метавонед ки тайёр кунед азизони дилам. Ҳаматон аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Ай ҳаматон миннатдорам ки ин қадар дуои нағз мекунед дар WhatsApp, дар комментария. Қарибӣ моҳи шарифи Рамазон ай духтаро. Медонам ки ҳамаҳа ки шумо кор доред, мисол трезашӯӣ, курпачашӯӣ, хона тозакунӣ. Худман дастам камтар аксос шудааст. Раз курпачаҳоро шуттам, треза шуттам, ам хел. Хайр рӯз дар коротон накунед, шав шид. Видеоакҳои маро тамошо кунед ки баъд ман нагум ки подписчикҳо ай ма безор шидиянд, дӯстои ма ай ма безор шидиянд. Баъд зиқ шавам, дигар видео накунам, дер видео кунам. Барои ҳам қадар коракотона карден. Бо видеои мара вақт ҷидо кунед, шавда тамошо кунед беҳтарино. Ҳаматона дӯст медорам. Неҷада аллакай ҳама чизакҳои ма тайёр шид. Дар комментария бинависонед ки чӣ хел омадай. Ягон хатогӣ боша, ман иншолло ки ислоҳ мешавам. Худо нигаҳбон то видеоҳои оянда. Худам мондем.